генерал Хуршед Муҳаммадзода, сардори раёсати воҳидҳои таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон, ки воҳидҳои махсусе чун Омон, Собр ва спецназ дар ихтиёри ӯст, рӯзи 3 май дар Исфара дар мусоҳиба бо хабарнигори Азия Плюс Мерангез Турсунзода нақл кардааст, ки муноқишаи ахир дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон рӯзи 29 апрел чӣ гуна оғоз ёфт. Ба гуфтаи генерал Муҳаммадзода, субҳи барвақт 29 апрел ба минтақаи баҳсӣ дар Хоҷаи Аъло ва Чоркӯ як мошини ВАЗик омад аз Қирғизистон ва аз дохили он ба тирпаронӣ ба аввоз сар карданд. Шаҳрвандони мо садои тирро шунида берун баромаданд, вале ба тарафи онҳо ҳам тир паронданд. Қурбониён аз тарафи мо аз пешонияшон тир хӯрданд. Пешониро фақат тирандозҳои хеле касбӣ нишон мегиранд. Тирандозҳои касбӣ дар марз аз куҷо пайдо шуданд? Ба ғайри тирандозҳои касбӣ, ба тарафи мо сокинони мулкӣ ҳам аз камонҳои шикорӣ ба тирпаронӣ сар карданд. Мо вақте даст ба кор шудем ва ҷавоб додем, ки ҳамла сар шуда буд. Генерал Муҳаммадзода ҳамчунин нақл кард, ки ҷониби Тоҷикистон дар муноқишаи ахир асосан бо ҷалби нерӯҳои вилояти Суғд иктифо кардааст. Мо аз Душанбе нерӯ наовардем, балки ҳамаи нерӯҳои ҷалбшуда аз қисмҳои низомии худи вилояти Суғд буд. Асосан марзбонҳо, нерӯҳои милиса ва Омон ҷалб шуданд. Нерӯҳои Алфа ба тарафи марз субҳи 29 апрел дар пайи бад шудани вазъият ҳаракат кард, вале онҳо шом ба инҷо расиданд, вақте ки аллакай фармони оташбас баромада буд. Онҳо барвақттар расида ҳам наметавонистанд, чунки роҳҳо таҳти назорати мо набуд. Ӯ гуфт, шумораи дақиқи талафотро намедонад, вале агар мо ҳамла мекардем, талафотамон бештар мешуд. Аммо мо дар ҳоли мудофиа қарор доштем, на ҳамла. Аз ин рӯ талафоти мо камтар аст. Генерали тоҷик мӯътақид аст, ки масъалаҳоро бояд бо роҳи музокирот ҳал кард, на бо гранатомету пулемёт ва тирборони мардуми мулкӣ. Генерал майор Хуршед Муҳаммадзода 49 сол дорад. ӯ 29 майи соли 2015 чанд рӯз баъди ба Сурия ферор кардану ба Доиш пайвастани фармондеҳи собиқи Омон, вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон, полковник Гулмурод Алимов, фармондеҳи Омон ва раёсати воҳидҳои таъиноти махсус таъин шуд.